ба вилояти Соғ шаби гузашта ваксина ворид гардид. Шумораи ваксинаи ворид гардида 6400 донаро ташкил медиҳад. Шурӯъ аз имрӯз сани 28 апрел марҳилаи аввалини ваксинатсия бар зидди COVID-19 оғоз гардид, ки аз рӯи нақша мебояд 5880 нафар иммунизатсия шаванд. ҳоли ҳозир дар 6 марказҳои саломатии шаҳри Хуҷанд ба ваксинагузаронӣ оғоз карданд, ки ваксинагирандагон кормандони тибби беморхонаҳо марказҳои саломатӣ мебошанд. бо мақсади пешгирии бемории коронавируси сирояти нави коронавируси COVID-19 дар ҷумҳурии Тоҷикистон, аз он ҷумла дар вилояти Суғд, аз ҳамин рӯз маъракаи иммунизатсия зидди бемории мазкур дар вилояти Суғд оғоз карда мешавад. дар марҳилаи якум ҳама муассисаҳои тиббии маркази вилоят, яъне шаҳри Хуҷанд аз иммунизатсия гузаронида мешаванд. шахсе аз иммунизатсия гузашта бо гувоҳнома таъмин мешавад. дар гувоҳнома серии ваксина оварда шудааст ва марҳилаи дуюми онро пас аз 2 моҳ бояд гиранд, мегӯянд мутахассисон. ваксина COVID Shield ном дошта дар ширкати AstraZeneca кор кард шудааст ва маҳсулоти кишвари Ҳиндустон мебошад. аз рӯи маълумоти пешниҳод гардида таъсири он хуб буда оризаҳои ҷиддӣ ба қайд гирифта нашудааст, мегӯянд намояндагони раёсати тандурустӣ дар вилояти Суғд. таҷрибаҳо нишон дод, ки ман дар шаҳри Душанбе гузарондам ва мо дар як минтақаи вилояти Суғд мо гузарондем. оризаҳои назаррас ба назар намерасанд. аксарияти ваксина гирифтагон худашон хуб ҳис мекунанд ва як ду се ҳодисаҳое ки камтар тавсиф кардагӣ ба қайд гирифта шудааст, лекин оризаҳои ҷиддӣ ба қайд гирифта нашудааст. яъне сифати ваксина хеле баланд аст. танҳо дар шаҳри Хуҷанд 33637 нафар кормандони тиб бояд аз ваксинатсия гузаранд. барои гузарондани иммунизатсия дар шаҳри Хуҷанд 45 бригада таъсис дода шудааст, ки ҳар гурӯҳ аз 3 нафар духтур, ваксинатор ва ба қайдгиранда иборат мебошад. ин гурӯҳи омодашуда пурра аз дарсҳои омӯзишӣ гузаштаанд ва тарзи гузарондани ваксинаро ба хубӣ омӯхта соҳиби шаҳодатнома гардиданд. мутахассисон ваксинаро аз филиали муассисаи давлатии марказии иммунопрофилактикаи ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд гирифта ба кори худ шурӯъ менамоянд. 6400 воя омад барои табибон, чунки табибони мо дар ҳудуди шаҳри Хуҷанд 5554 нафар баъд мана ҳастанд ва мо бояд ки мувофиқи супориши вазорати тандурустӣ коргарони фурудгоҳ иммунизатсия кунанд дар кор. тамоми коргарони фурудгоҳ пагоҳ худохоҳад 2 бригада онҷа омода ваксина мегирду, аз саҳри онҷа биям худохоҳад корбари сар мекунанд. мухбира Қодирова сарҳамширии тибби дармонгоҳи стоматологияи бачагонаи шаҳри Хуҷанд аст. вай барои гузаштан аз ваксина бар зидди коронавирус ба маркази саломатии рақами 2 омад. пеш аз он ки ваксина гирад, фишори ӯ санҷида шуда, баъди иҷозати духтур ба ҳуҷраи гузарондани ваксина ворид гардид. аз ваксинатсия гузашт. баъди гирифтани ваксинатсия вазъи саломатии худро хуб эҳсос мекунад. ҳама кунад беҳтар, барои он ки аз нав ковид вай шудааст беҳтар, барои беморҳое ки мо кор мекунем вайҳо вай нашавад, хонагиҳо нагузарад. ҳама гуфтосиянд, што вай мешавад ганда ё ягон вай касал шудааст ягон чӣ вай наш мумкин не хай биногоҳ вай шавад, мумкин тап мекардагис одам. барои вай беҳтар шудан гирифтан беҳтар. ба ҷуз аз кормандони соҳаи тиб, ҳамчунин кормандони фурудгоҳи байналмилалии Хуҷанд низ аз ваксинатсия мегузаранд. аз ваксинаи ба вилоят ворид гардида ба ҷуз аз кишвари мо ҳамчунин 72 давлати ҷаҳон барои пешгирӣ аз бемории сироятии коронавирус истифода менамоянд, ки то имрӯз баъди ваксинатсия гардидан оризаҳои ҷиддӣ аз он ба чашм нарасидааст. гузориши Мафнушкур ва Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилооти хабар.